салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако, бозам навори имрӯза ҳаст. анами намуд паплинои фасони дубайст ки духтаро 3 метр 60 сомон бе ҳадди бад арзон. нархи донашам ҳамия духтарои хушрӯйма, нархи обтовишам нера машкашоро мепурсиден, надоштем, аллакай боз овардем. анем рамрокати неди таранг дорад, не ҳоҷионада ҳоҷи бибиё бисёр мепӯшанд, на баргако омадагие бу духтаро. ёни духтарако 3 метр 60 сомонӣ. кадомеш махфула духтарои хушрӯйма, скриншот када равон кунен. Доставка ҳам дорем, метавонен биёед наздик бинен. бозори Корвон, 7 қатор, 22 магазин. духтарако, омади баҳорай атласиро аллакай овардем. чашм мепӯшен ки тамом меша духтаро. касе успед мекунад, нигоҳ кунен, борои навай нусхаи атлас духтарои хушрӯ 3 метр 60 сомонӣ духтаро. нархи донашам ҳамияй, нархи обтовишам ҳамияй духтаро. касе харидораи марҳамат, рақамои модару экран ҳаст, суроғара фаҳмондам духтаро. метавонен биёен ай наздик бинен, метавонен заказ кунен. доставка ҳам дорем духтарако. айн ранги кабуд доштем, кабудш тамом шуд, аллакай ранги сабз барои модар омадай. паплин дубайскиян духтарако. аллакай баҳор омадай, ҳама дига нусхаи атлас мегирад. духтарако, бойни намуд паплинои рамашкача омадай аҷоибот хушрӯ 3 та ранг дорад. духтаро бо диққат тамошо кунед. ин ранг айни ранг кам дарфаҳмага и кабута иш бирӯза. баъд ин байнангиш коричневӣ ишам аҷоибот фасон. и атласа успед накардем, дар пешинаш мемондем. мана атласиам дорем духтарако. 3 метри ҳама амиям духтаро 60 сомонай. мана кадомеш ки махфулай духтаро хушрӯ.